9 فеврал дар шаҳри Душанбе маросими имзои созишнома байни Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва ташкилоти Зеҷудо Спирити Ҷопон баргузор шуд. Созишномаро раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоҳир ба роҳбари ташкилоти Зеҷудо Спирит профессори ҷопонӣ Озики Такахисо имзо карданд. тавре тазаккур дода шуд, ин созишнома дар рушди варзиши ҷудо дар Тоҷикистон саҳифаи нав боз мекунад ва барои татбиқи ғояҳо ва барномаҳои нав заминаи мусоид мегузорад. пас аз имзои созишнома бо иштироки роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва Зеҷудо Спирит мураббии ҷопонӣ оид ба ҷудо Тамуратори нишасти матбуотӣ баргузор гардид. ин созишномаи дарозмуддат то соли 2028 давом ёфта дар давраҳои Олимпӣ, Париж 2024 ва Лос-Анҷелес 2028 амалӣ хоҳад шуд, таъкид кард роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон. дар доираи созишномаи мазкур бо ҷалби мутахассисони ҷопонӣ Федератсияи ҷудои Тоҷикистон пеш аз ҳама ба нақша гирифтааст ки мураббиёни соҳибтахассус ва доварони миллӣ тайёр карда, инчунин дар саросари ҷумҳурӣ интихоби ҳадафмандонаро байни кӯдакону наврасон ва ҷавонон роҳандозӣ намояд. бино ба гуфтаи роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, яке аз омилҳои аслии ҷалби мутахассисони ҷопонӣ ва ҷорӣ намудани усули ҷопонии омода кардани варзишгарон натиҷаҳои назарраси онҳо дар арсаи байналмилалӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар ояндаи наздик сохтмони Академияи ҷудои Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, ҳамчунин ифтитоҳи марказҳои ҷудо дар марказҳои маъмурии вилоятҳои кишвар низ пешбинӣ шудааст.